Стиральный мошинашону телевизорашон таги 1 миллион бор аста ҳамонҷо. Баъзе ахмақҳо пайдо мешаванд, менависанд, ки мусир роӣ накунед. Ту ҳамун мусирро роӣ кардан наметонӣ, ин осон нест. Ватани бегона омада, пул кор карда, боз хона ба ҳамхи анҷумҳои қимата гирифта роӣ кардан. Баъзе имрӯз ба дастгирии шумо, худо хоҳад, худо ба шукр, мошинамон пур шуд. 25 июли 2023, худо хоҳад, дута мошин бор кардем ба дастгирии шумо. Ҳами ҳамин меҳнати шумо. Ани холодильникҳое дидем, мана, бо як скл дига бор дорем. Ҳами ҳамин меҳнати клиентҳои олиҷаноб, клиентҳои канали «Фикри шумо». Дастгирии шумо пешравии мо. Ани мошин пур шуд, дидед, 25 июли 2023. Ана ин мошинам пур. Мекушидигеш дар кор, ки ҳамин ман бисёри вақт сафедоро бед мегардонам. Э, аз барои худо мон яка чавишам, баъд диҳам ҳамун саг ба боло кушиданам дар кор. Ҳазор раҳмати шумо, худо бод ба ҳамаи клиентҳои канали «Фикри шумо». Ҳаққони дастгирӣ кардед. Дар давоми 15 рӯз боро пур кардем, ду мошин. Дар ҳамин 2 ҳафта дар инҷа гаштем, ду мошин бор кардем. Ҳамаи меҳнатҳои шумо, дастгирии шумо пешравии мо. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз! Умедворам, ки хубу бардам бошед. Аҳсану офарин барои бародарое, ки дар фикри ободии хонадонашон, дар фикри ободии ватан ҳастанд. Баъзе бародарое ҳастанд, ки, бовар кунед, холодильнику стиральный мошинашону телевизорашон таги 1 миллион бор аста ҳамонҷо. Баъзе ахмақҳо пайдо мешаванд, менависанд, ки мусир роӣ накунед. Ту ҳамун мусирро роӣ кардан наметонӣ, ин осон нест. Ватани бегона омада, пул кор карда, боз хона ба ҳамхи анҷумҳои қимата гирифта роӣ кардан. Баъзе велосипедҳошон таги 30 0, 40 0 месад. Ман худам велосипеди детский гирифтам, қариб 5-6 ҳазор месад майда велосипед. Баъд менависад, ки мусир роӣ накунед. Ту ёд гир, ту оле мумкин хонаи 5000 роӣ накарда бошӣ. Ман ҳамун бародаре, ки коммент менависад, пасайна ман заметка мекунам. Бародари азиз, як нафар ман дар ҳавай ин гапом дахт дорад, бо ҳама дар худаш накашад. Бовар кунед, аҳсану офарин барои бародарои тоҷик мехонам, ки омада дар ватани бегона ҳам пул кор карда хона роҳӣ мекунанд, ҳам анҷумҳои мисол дакорӣ барои зиндагӣ роҳӣ мекунанд. Қандото назанед, ин кори осон нест. Боз ин бародарамо акои Исроил иқар роҳи дароза тай карда бурда, дари хонатон бурда мерасонанд. Ин ҳам кори осон нест. Ман худам як бор ҳамроҳ шудам, пойтахт рафтем, Шаҳри Нав рафтем, Ҳисори Шодмон рафтем, даруни ноҳияи Айнӣ, Хуҷанд, эруру будем, ҳама ҷо. Бовар кунед, ҳар як ва анҷума кофта ёфта, соҳибоша бурда расондан, ин кори осон нест. Дуо кунем, ки Худованд роҳи сафед дода бошад, барори кор дода бошад, бо сари баланд рафта, бо сари баланд бо баргардан, иншоалло, дар хизмати халқ бошем. Мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, кори постоянно дорем, авиакассамон коре дорем, ки барои хоҳаро, барои бародаро. Мана, ҳафта кор кардед, рӯзи ҷумъа, худо хоҳад, пултонро мегиред. Ҳаст мақсад, ин ҳафта кор кардед, ҳафтаи дига ҷумъа ба пултонро мегиред. Барои хоҳаро, мисол, рӯзи душанбе корро сар кардед, ҷумъа ба пулатонро мегиред. Дар худи шаҳри Екатеринбург, дар Южный автовокзал, дар Токари, дар Таганский ряд мошин служебный мегирад. Плана буд кардед то 2000, а так 1600. Бародари азиз, хоҳарои азиз, мо пуламон, мисол, мо 3000, 4000 ваъда намекунем, ки бас 3-4 моҳ думи пулатон давед. Каму вовремя, камате ғамане. Бародари азиз, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан, ободии диёр бошем. Ҳамин наворро лайк монед, поделиться кунед. Тоҷикистон ба пеш! Худо хоҳад, пешравии ҳама ҳамватанону хоҳон ҳастам. Дар фикри якдигар бошем.